ту зани дуюм доштай, зани сеюм доштай, лекин зани ту вақте ки хона надорад, зани ту вақте ҳурмат надорад, зани ту аз сухани хуби ту маҳрумай, зани ту мисол ҳатто ки ҳамун фарзандои зани дуюма ранги фарзандои зани якум эҳтиром намекунӣ, таъминоташ ҳамин хел. оё ҳаминай мақсад мардакӣ? и чӣ мардакиай? ба номи худо қасам, ай бай барои ҳамон нафарое ки ҳамин гапа вақте ҳамин хел ҳолата занора меёред, ай бай ки шумо бигӯед мо мардаким. ҷаноби ҷунунӣ мегӯфт ки буд мардӣ нишони ғайрати дин, агар мардӣ бикун ин рахш розӣ. ба ҳар матлаб ба кас ҳиммат ба кор аст, ки беҳиммат ба ҳар ду кавн хор аст. вақте мерен занҳои дуюма мегӯем ба хотири савоб мегирам, ба хотири худо мегирам, ба хотири наи фарзандакое ки дорӣ мақсад мехоҳам ки ҳамеёра калом кунам, савоб мегирам. чӣ дар кор ҳамин бигӯем қопали бадам шава рӯта сиёҳ мекунӣ? чаро? дуруғай гапотон, дуруғ. на хотири худо ҳай, на хотири савоб ҳай, на хотири ҳамун фарзандош ҳай, хотири ҳамун нафси палидат ҳай ки як рӯзай ду рӯзай як ҳафтаи рафту омадӣ тамом нафс ки ором гирифт, бо мисол ҳамин ҳилаву найрангта бо дар хонаи дигар одам бояд ки ту аллакай то омӯхта шидагӣ. барои мин аз аллоҳ битарсед. ӯ оби чашме ки ба номи худо мерезад, ай чашми уно ба хотире ки ту унҳода мақсад нафақаша намерасонӣ. бин як соат ним соат меояд дар пешаш месиву ба ҳамин дарав мақсад худат реб мекунӣ, гуфти ҳамон бачаҳо и бечора мисол дар ҳазор мушкилоту сахтӣ як азша гуфта наметавонад, тамоми принсипҳоро дар болои саршон мондагиен. шумо медонед ки ҳар лаҳзаи ғаме ки ино дорад тара чанд қадар ғамдор дар рӯзи қиёмат мекунад. оби чашме ки мереза, ай ғама, ай фикра, оё чӣ ту мегӯӣ ту ором мегардӣ? барои андеша кунед, аз оби чашми ино, ай ғами дили ино андеша кунед. наметонӣ ҳама ҷо табуҷиқ бишӣ лозим нест. и кори ҳар биз нест, мега хирман куфта. и кори ҳар кас нест. ҳоҷӣ ҳам ҳастен, мулло ҳам ҳастен, масҷидӣ ҳам ҳастен, лекин вақте и кирдорҳое ки дар шумо охи и унвонҳотон и ибодатотон ягон нафъе барои шумо надорад.